ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш теҷе. дӯстон, дар имрӯза навор 12та мошинои арзон омода кардагем пешкаш мекунем. мошинои арзон айчора дӯстон сар мешо бардорон через имо ватсап ба мо раво кардан пешкаш мекунем бардорон. видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем бардорон. агар ҳамин хел шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед ё ки ягон замин хона ё квартира ё ки мошинои арзони қимат, метавонед ки дар номеро имо ватсап роё кунем. мо ин хел дар видеои оянда реклама мекунем бардорон. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 157 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият бошад видеонавори моро дар имотон падилитса кунен ё ки дар ягон сайто дигатон бардорон. мо бошад наворо сар мекунем, чӣ мошине ки дар кора дар комментария пурра карда нависем, мо обязательно дар видеои оянда пешкаштон мекунем. якм мошини фурӯшӣ. якм мошини фурӯшӣ мо бардорон Mercedes Benz C-класс аст, соли бароиш 1995 аст. сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 8 литр простой, коробкаш механика, состояние мошин беҳтарин мошин, диска пусидака задага, ходовой дорад, балонош нав, мошин бе ягон камбудия дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархаш 46000 сомона. бо кадоми харидори аниқай гуфтага мошина бо арзон ом мекунем, муомилаи хубам дорад бардорони азиз. номерои акара, номерои растия шуда ва имо ватсап ам дорад. кадом метавонед харидорен ё ки ягон вариант доред, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо пешниҳод кунед бардорони азиз. марҳамат. ногуфтанам аст ки барадорон ҳамин хел мошин дошта бошед, ягонта фурӯшӣ ё ки хона, замин, квартира, лабой намуд чизи реклама мекардагӣ дошта бошед, дар номерои имо ватсап роё кунед ё ки ба мо тамос гиред, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. мегзарем дӯстон ба ди мошини фурӯшӣ. ди мошини фурӯшӣ мо бардорон ВАЗ 2107 соли бароишаш 2002 сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 5 литри простой камасраф, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи бардорони аст. мошин мотор 100% кор мекунад, карбюратора, коробка панҷтага, документҳои салонаш буд шудага, мошин камтарак меличовка расход дора гуфтага, не ки нархаш арзон бардорони азиз. мошин нархаш 6000 сомона бо арзонам мекунем гуфтага. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, сирош нафурӯхта мешавад, фақат одамое ки мехаранд ҳавай занг зана гуфтага зарур мондагем. рақамошон дар поёни видео бардорон, кадом метавонед харидор бошед, метавонед дигар маълумоти праша гирем, бо арзонам мекунем гуфтага. марҳамат. аз шумо хоҳиш мекунем ки бардорон агар имконият бошад ҳамин видеои моро дар имотон падилиса кунем, ми силкаша гирем падилиса кунен, якта лайк кунам. агар имконият бошад чӣ мошине ки дар кора дар комментария навизем, мо обязательно мемонем. мегзарем дӯстон ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ мо бардорон ҳастем ВАЗ 2110 соли бароишаш 2004 бардорон свети серебристи аст, сӯзишвориш бензини холия, мошин газ задагӣ нестай, объем моториш 6 литра, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи задагӣ пушидагӣ надорад, мошин балонош биёна ходовой дорад, мошин ягон касе ки ҳайкана ба ҳамин хотир мефурӯшанд. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 8500 сомона бардорони азиз. бо савдоам мешавад гуфтага, арзонам мекунем, фақат одамое ки аниқ харидаранд ё ки мехаранд наличи сумкати биён ай пеш бинанд, бо савдои хуб мекунем гуфтага. рақамошон дар поёни видео, кадом метавонед харидор бошед, метавонед занг занен, маълумоти пурраша гирем. дӯстони азиз, мо бошад наворуна давом медем то охираш тамошо кунем. мошинои арзон бо дар болоам ҳаста. мегзарем бародарон ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ бардорон ҳастем ВАЗ 2101 соли бароишаш 1985 аст, сӯзишвориш бензини холия, объем моториш 6 литра, коробкаш механика, мошина состояниш беҳтарин гуфтага, светиш ҳам хел сиёҳ. маълумоти бештарша бо телефон метавонем гуфтага, номерош транзита, ҳуҷҷатҳои салонаш буд шудага. мошин дар пойтахта бардорон дар Душанбе, нархаш 5000 сомона бо варианти алиши ҳам дорад. нашуд арзон, ягон маълумот нагуфтиянд. хай кадом метавонед харидор бошед, нархаш 5000 сомона бо мумкин арзон мекардад, не ки мошин алиш мешавад гуфтага. номерошон дар поёни навора бардорони азиз, кадом метавонед харидор бошед, метавонед сирошона занг зада маълумоти бештарша гирем. панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B бардорони азиз. Opel дути соли бароишаш 1997 аст, сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 6 литра, коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникаи бардорони азиз. маълумотша кам партофтаган дӯстон, маълумоти бештарша бо телефон метавонем гуфтага срочнае.
мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 25000 сомона бо савдо мешавад гуфтага. Кадоми харидори аниқа биен мошин пеш бинем бо савдо мекунем гуфтага бардорон. рақамошон дар поёни видео ва варианти алиши ҳам дорад гуфтага. мошин метонен маълумоти бешарш гирем. дӯстони азиз, ай шумо хоҳиш мекунем ки бардороне ки ҳамин видеоро тамошо доранд, ҳамин видеои моро бардорон айнҷо падлиста кунед дар имотон. агар имконият боша як дона лайктона гузоред. чӣ хизмати ки мо мекунем дар комментария нависед. чӣ хеле мошине ки дар корае баъд жудат кунем бардоред. мо мошини гуфтагитон обязательно ёфта арзонша ба шумо пешниҳод мекунем. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ бардорони азиз аста. як таи дига ваз 21 10 соли барои шуш 1999 судифурӯш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 1.5 литри парастоя. дӯстони азиз, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникае. мошин задагӣ пуштагӣ надорад. хаддавои балону ҳамаш нав. мошин яксола танировка, яксола ҳуҷҷат дорад кардагия. мошин қоидавия. мошина I0 тайёр кардагиан. светчар мехали радной свети ами хача хабо маълумоти бештараш мегирем. дӯстони азиз, нархаш 17000 сомона. мошин дар шаҳри бохтар қарор дорад. нархи арзонай ба ҳами расходи кардагишон нашуд арзон. ягон маълумот додагӣ нестанд. хай кадомтон харидор бошед, номерошон дар поёни видео метонен занг занен маълумоти бештараш аз соҳиби худаш гирен. ҳафта мошини фурӯшӣ. ҳафта мошини фурӯшӣ бардорони азиз, ваз 2105 соли барояш 1991 судишвориш бензини холия. объем моториш 1.5 литра камасраф ай. дӯстони азиз, мотор коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника гуфтагаи соҳибаш. хай ҳолати миёна бошад, не ки мошин кор мекунад гуфтагаи соҳибаш. хай маълумоти бештараша ба айхчон мегирем. срочно фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи ашт. нархаш 4000 сомона бардорони азиз. бо муомила мекунам ба фикри ман кам таҳдига бо ягон чи арзон мекунам. рақамошон дар поёни видео бардорони азизе ки кадом метавонад ҳамин хеле мошин дар кор бошад барои ягон қишлоқ мушоқ, барои ягон боркашӣ ягон чида мешавад. метавонед срочно занг занед мошина харе. марҳамат. ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ бардорони аста. лада приора. дӯстдороне ки лада приора хоҳиш карда буданд, состоянии беҳтаринаш соли барояш бардорон 2010 судишвориш бензини холия. мошин газ задагӣ нест умуман. объем моториш 1.6 литра, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника бардорон. мошин 100% балонош нав, хаддавой дорад, задагӣ пуштагӣ надорад, кансане дорад, кор мекунад. танировка то моҳи ноябри соли 2021 бардорони азиз. хай маълумоти бештараш мегирем. светиш нахи оранҷивия. мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон. дӯстон, нархаш 40000 сомона бо арзон мекунем гуфтага. бисёр арзон мекунанд, яъне ки муомилаи худро мошина бин ай пеш бинем гуфтага. мошин қоидавӣ кардагия. рақамошон дар поёни видео. дӯстони азиз, кадом метавонед харидор бошед, метавонед маълумоти бештараш гирен. нархаш 40000. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ мо бардорони азиз, молодёжни советский мошин. ваз 2109 соли барояш 1992 судишвориш бензини холия. объем мотор 1.5 карбюратор бардорони азиз. пол оборот, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника. мошин 100% кор мекунад. хаддаво миёна, балонош 50%. мошин соза гуфтагаи соҳибаш. мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархаш 5500 сомона бардорони азиз. бо арзонам мекунем гуфтагаи савдои хубам мешавад. рақамошон дар поёни навора бардорони азиз. кадом метавонед харидор бошед, метавонед маълумоти бештараш гирен. хоҳиш кардагия беҳуда занг назананд. харидорое ки аниқ бошад занг зананд, ё ки мошина бинаи пеш бинанд, бо савдо қадам мешавад бардорон. марҳамат, занг занед, мо бошад наворро давом медиҳем. мегзарем дӯстони азиз ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ бардорони азиз аст. ваз 2106 бардороне ки хоҳиш карда буданд, арзонша ёфтем дӯстон. соли барояш 1988 судишвориш бензини холия. объем моториш 1.6 литри, простой, коробкаш механика. дӯстони азиз, мошин дар ҳолати хуби техника гуфтагаи соҳибаш. инам қарор дорад дар шаҳри ваҳдат бардорони азиз. нархаш 6000 сомона бо арзонам мешавад ва варианти алишиам дорад. ягон мошини алиш дошта бошен, алишам мекунем гуфтага. хай бо болоишам маслиҳат мекунем. номерои ака дар поёни видео бардорони азиз. агар кадомтон 06 харидани бошед, метавонед маълумотша гирем. 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ бардорони азиз. Daiwo Nexi соли барояш 1995 судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад.
объем мотораш 1.6 простой, бардони 1.6 простой литр, коробкаш механикай, састани мошин хубай, мошин дар ҳолати хуби техникай, светаш ҳам хеле сафедай. мошин срочно фурӯхтан, 10 моҳ таъмировка, 10 моҳ ҳуҷҷат. мошин ҳуҷҷатош яксола кардага, сабвуфер, задни камера, поликои нав, сиденияи Opel задага барда, хадавои нав кардага. мошин срочно фурӯхта мешавад. қарор дод дар шаҳри Душанбе. нархаш 20 000 сомон гуфтагай соҳибаш, бо арзонам мекунем гуфтагай, савдои хуб мешавад. қадамтон бардорона хай хайдани бошед, қиматай намедонам, бо хайхтон дар видеои шумода метавонед ки нархи хитона занг зада пурсен. рақамошон дар рӯи экрани шумо маълумоти бештаршан занг задани хитон гиред. 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ бардони азиз, ваз 2107 сафед маладёжни соли бароишуш 2020 бензини холия, объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механикай бардони мошин дар ҳолати хуби техникай. мошин фақат як краска расход дора гуфтага, агар ҳамирам хоҳед мекунед, нахоҳед намекунед, ҳамиқа расход дорад, дига ҳама ҷош 100%, хадавои баллони ҳама нав, 4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. мошин аккумулятори нав задага, бе ягон камбудия бардони азиз. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 12 000 сомона, бо арзонам мешавад ва варианти алиши ҳам дорад, бо ягон тикоти алиш мекунед, ягон мошини тико боша гуфтага, болоиш масъулият карда алиш мекунед гуфтага. дӯстони азиз, хай кадомтон хайдор бошед, на рақамошон дар поёни видео метавонед маълумоти бештарша гиред. дӯстони азиз, ин буд 12 мошини фурӯши мо. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.